рустам сафаров рассом ва ҳайкалтарош аст. дар ин утоқ ӯ ҳамарӯза ҳайкалча ва армуғонҳо месозад. агарчи ин маҳоратро имрӯзҳо ӯ дар сатҳи касбӣ иҷро мекунад, вале хуб дар хотир дорад қадамҳои аввалашро, махсусан ҳолатҳоеро ки дар курсии охирини мактаб менишасту саргарми кашидани расмҳои гуногун буд. рустам мегӯяд ки аслан дар мактаб бад намехонд, аммо дарсҳоеро ки барояш писанд набуданд бо расмкашӣ мегузаронд. дар ҳамин мактаб дарс дам яхел дарсое ки ба ман махул набуд. ман дар партаи охирин нишаста ба расмкашӣ машғул будам. хай намегӯям ки хеле бад мехондам, соз мехондам. яхел дарсо дам хали бад муаллима мара ҷанг мекардану. баъди тасвири дарахту гулу бута ва хонаву мошин рустам кам кам ба офаридаҳои рассомони касбӣ таваҷҷӯҳ мекард. новаста ба он ки хурд будам, аммо ба леонардо да винчи ҳасад мебурдам, мегӯяд ӯ. ҳасад аз он мебурдам ки чӣ гуна мона лизаи ӯ дар ҷаҳон маъруфу машҳур ва ягонаву беназир аст. имрӯзҳо бошад ӯ дигар аз маъруфияти ин асар ҳасад намебарад, чаро ки дар миёни армуғонҳое ки ӯ месозад ҳастанд тасвирҳое ки танҳо дар тоҷикистонанд. ин кавгура фақат тоҷикистони худмон мебинем. давлати дигар хали намуна нест. на танҳо тасвири кап, балки ҳайкалчаҳое ҳастанд ки аҳамияти таърихӣ доранд ва ё ифодагари урфу одати тоҷиконанд. сайёҳоне ки ин гуна армуғонҳоро харидорӣ мекунанд, барои дӯстону наздикону пайвандон фақат тӯҳфа не, порае аз таърихи кишвари моро мебаранд, мегӯяд рустам. шоҳ исмоили сомоне ки таърихи бузурги гузаштагиам, подшоҳишон, давраи подшоҳишон, ҳар як тасвири чизе ки мекунем, косачҳое ки намудҳои гуногуни ана чизе ки дар дастархони мо мебинем ва хориҷие ки мебиёянд ва аз мо ин чизҳоро ранги монанди тӯҳфа мебаранд, ҳамчун як таърихи моро меомӯзанд аз рӯи кори мо. рустам иқрор мешавад ки кору даромадаш чанд соли қабл чандон хуб набуд. баробари он ки соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардиду 3 соли баъди он идома меёбад, дар кори рустам тағйироти калон ворид шуд. акнун ӯ сари як тасвиру як ҳайкал ҳафтаҳо наменишинад, баръакс бо суръаттар кор мекунад, чаро ки дар дафтари қайдҳояш фармоишҳои зиёд дорад. солҳои пеш кам сустар ки буд, ана раҳмат ба пешвои миллат президент муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки ҳамин солҳои рушди сайёҳӣ, ҳунарҳои миллии мардумӣ эълон намуданд ва барои мо хеле ёрдам кӯмак шуд ва шахсоне шуд ки ин чизҳоро уже талаб карданд аз мо ки мо бисозем. акнун ки ҳам ҳавсала ҳасту ҳам кор ва ҳам харидор, рустам нақша дорад ки як дукони нисбатан калон кушояд, то дар он ҷо ӯ дигар ҳам қаламу ҳамкасбонашро низ ҷамъ оварда аз 3 соли баъдӣ истифода намоянд ва даромади хуб гиранд. барои ин рустам боварии калон дорад.